ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Чӣ хеле ки айноми видео диден, мо тайёрагӣ ба тӯи бачаҳо дорем. худованд ки и орзу ҳавасе ки ман имрӯз кардестам ба ҳар як падару модар бирасона, ҳар як падару модар мақсад хурсандии ин рӯза бина. Ҳама орзу дора, албатта ки мақсад зарурам набошад тӯй мақсад ами дастша ҳалол кунӣ басай, лекин хай бо одам хурсанд мешава, хитам хурсанд мешавӣ, ба мо кӯдакам хурсанд мешава. хай иам як орзуи ма буд. ана имрӯз худованд ин орзуро барои ма насиб гардонд. иҷа ма тайёри туя дидестем, шавҳарам харид рафтагиян ва ма боша нами хонао дар тозакунӣ. Чӣ хеле ки ду рӯз дар канали ма видео набуд, фақат хонао дар тоза кардам, бигем ҳамара порядка хушрӯ ба қонуну қоидааш, бигем иншоллоҳ ки чӣ хеле ки тӯй мекунанд, гӯспанд мекушанд, занако мардако, занако отдельно як рӯз мешава, мардако отдельно як рӯз мешава. ҳозир шавҳарам харид рафтагиян биёянд, мақсад бо ҳамаша барои шумо навор карда нишон медиҳем. то охири навор бо мо бошед. тамошобинони азиз, иҷа шавҳарам харид карда оварданд. инами бигем 17 чойник харидиянд. ҳамаш дар коробкаҳо буданд, упаковка ҳамаша коробкаҳош ҳуй кардам, хемондем, бировардам ки бушумшона ҳамаш при чанг, хок, кадом склад будай чӣ будай намедонам, при чангҳо чӣ хеле бо ҷазир. ҳозир иншоллоҳ ҳама иёра ма мешум, топ тоза мекунам. иҷа ё лалиёи ошкашӣ, хеле чизакҳои майдаҳак, намедонам иёра барои чиянд. лалиёи ошкашӣ 3 намуд гирифтиянд, майда, миёна бо калон. ана миёнашай ва дар иҷа бо корчоҳо барои бридани мақсад салат палат. инам хеле но. ҳай тамошобино, пасудоора нишон додам. ина ин коробкада хеле қанди сафеда ки хумонайку қандаи тоҷикистон хеле дурунаш арих дора. ҳамо хеле найда ида ин хеле фундук, як коробка фундук. ана ида боша донагиҳо, як пачкаи хеле шалакаи ма дар дастархон бировардам барои чойпои хӯрдан. иш приправаҳои повурмон барои ош, мавиз барои приправа барои ош, зираву мурчам хелиё иёра барои повурмон. инаи ду намуд 4 пачка инаи пистои тоҷикистонӣ буд, якташ дар дастархон бировардам. инаи хеле писта, мавиз, фундук, донаи зардолу и чормағз. ё ҳамаш барои дастархонан. инам ёда бигирам хушрӯая. ҳозир пасудоро нашуштам, ҳозир ҳама ёро мешум, хушрӯ карда қоқшон мекунам. ба ду коробкаи дига инаи шоколадҳо гирифтиянд. хеле намедонам барои ё дастархон, барои ки дастархони одамо мондан. ва 1 кило 2 килоам хеле набот гирифтиянд. инаи мавизам гуфт барои ош. ман мегӯям ин барои ош нест, мега не барои оша. хай бо мебинем ку повур меандозад дар овқотшоне. тамошобинони азиз, ҳамаи иёра ма ба фери пемалюкс кати шуштум. хай бигем дар иҷа ҳамаш наванда, ҳамаш пасудаҳои навам бигем. як хай иёра пештарак овардаги буд, лекин истифодаш набурдам. иёрам нав бигем, дар қатори наво ҳамаи ҳамиёра нав харидем. ҳамаша шуштум, чойникҳоро дуруну берун ҳамашона ба пемалюкс тоза карда шуштум ба оби ҷӯшак. инай ёш, инай хеле лали чоҳуянд, чапанашон мондам. ушам глои ҳами хеле дора. уна уш ранги хеле чоркунҷаки майдак ранг чака гирака. ана каструлаи барои гӯшторам шуштум тайёр кардам. падносои сабз барои тарбузи харбуза. бигем ки ҳамиёра як 2 соат ма шуштагием. 2 соат шуштум, овардам. инамҷа ҳамаша тайёр карда мондам дар такшон. клёнкаи нав кашидам барои қоқшиданшон. иҷа боша дӯстони азиз, 1 лимча сабзӣ, 1 лимча картошка, бигем 1 лимча пиёз гирифта овардан.
сабзиёшона ҳӯй кардам. Беҳад сабзиёи хеле свеж, яки хушрӯ барои ош мекунем, иншоаллоҳ гӯшбирён мекунем ва шӯрбо мекунем. Бо харидан деги таҳдегиё да бернан. Ма дего нав буд дровардам. Хай таҳдегӣ ба ҳар ҳол ваз бинай. Орама надровардам, дегора дровардам асая ки ягон кас нагира гуфта. Дегои калони хушрӯан да видео майда тофтестиян да назарам, неким дего ба дараҷааш калони хушрӯи фасонан. Ҳардуш якченан қатъи таҳдегиёшон. Адаиҷа бошад як бринча бидем. Инам хеле бринч гирифтам. Намедонам номи и бринч чия, лекин беҳад бринчи хушрӯи аҷоиб буда. иҷа бошад помидор, бодринг барои салат, барои оша ва якчанд намуд ангурро гирифтиян. Ангури сиёҳу нахел чиликаи зарду сиёҳша ду яшик овардиян. Да болош дока ухона бурдум мондум. Хай ҳамаша ай салафано гирифтам. Хеда падносо мондестам ки пачақ нашаванд я дигариш кати наҷиқанд. Хай хостам хе то нозукиҳоша харидестем оста бигем. Болгари сирх гирифтиян як қиёмат бигем барои хомшӯрбо, занҷабил ва даиҷа боша инам хали нон намедонам 50-тай 60-тай. Хаем хе тайёрӣ дидестем тамошобинони азиз. Нонои дедунӣ мулоимак бо худмам кулча мекунам иншоаллоҳ. Шабона када свежяк барои саҳара. Адаиҷа бошад тарбуз, харбуза. И коробка пур буд. Аллакайма вай кардам. Лалёра сос када мондестам. Бо иншоаллоҳ ки давомша пагаҳ нишон метим то на пагаҳ навор када. Даиҷа инай хали ангурои сиёҳа гирифтам. Изиётиш дияшикай бо таом кишид беҳад ангури шини хушрӯай. Да исалафанаш мандарин бо хай хулосам хе оста хадам тоқа ҳама акша сос када дав када шавқо нарафта тайёр кардестам. иншоаллоҳ ки пагаҳ ай сар шавиш то охира чени қуввату метавониста ким дастам бираса барои шуморо ҳатман навор мекунам туи бачора. беҳад одамои бисёра даъват кардагием. хоҳишмандо бинависен адресҳоро метим марҳаматхонаи мо туй биёен.